Дуруд, бинандаҳои азиз. Дар Куалалумпури Малайзия маросими қуръакашии Лигаи чемпионҳои Осиё ва Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё баргузор гардид ва ду дастаи Тоҷикистон, Истиқлол ва Равшан, ҳарифони худро шинохтанд. Мо дар ин бора дар барномаи «Футболи тоҷик» бо коршиносони ҳамешагии телевизиони Варзиш, Анвар Мирзоев ва Субҳон Хоҷамов, суҳбат хоҳем кард. Сараввал хуш омадед. Хуб, инак Истиқлол ва Равшан ҳарифони худро донистанд. Албатта, дар қиёс ба ҳарифони Равшан, ки дар Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бозӣ мекунанд, албатта, ҳарифони дастаи Истиқлол хеле ҳангуфтанд, бузурганд. Ва дирӯз ҳам бо пайдо гаштани оне ки Алнаср бо Истиқлол дар як гурӯҳ бозӣ мекунад, ба истилоҳи шабакаҳои иҷтимоӣ мисли як бомбаи атомӣ таркиданд. Шумо ина чӣ гуна қабул кардед? Рости, мо салому алейкум ба мухлисон ва ба тамошобиноне, ки ҳамин барномаро мунтазиранд. Барои ман ғайричашмдоштам буд, гарчанде чие ки Муҳсин Муҳаммадӣ гуфтанд, ки мо тахмин мекардем, ки Алнаср бо мо дар як гурӯҳ бозӣ мекунад, аммо ин қуръакашӣ аст ва маълум набуд, ки кӣ мешавад. Аммо Алнаср дар гурӯҳи Истиқлол шомил шуд ва ман фикр дорам, ки ин барои мухлисони тоҷик бисёр як иди хуб мешавад ва боварӣ дорам, ки дастаи Истиқлол дар ин бозӣ бозии хубам нишон медиҳад, гарчанде ки чие ки мо медонем, ситораҳои футболи ҷаҳонӣ дар тими Алнаср бозӣ мекунанд. Аммо ин қуръакашӣ аст ва бояд мо инро қабул бо касе бозӣ мекардем. Бале, қабул кунем ва тайёрӣ бинем ва бозӣ кунем. Ман фикр дорам, ки Истиқлол дар солҳои охир ба ҳама нишон дод, ки ӯ яке аз тимҳои пурқувваттарини Тоҷикистон аст ва дар арсаи байналмилалӣ шарафи футболи тоҷикро хеле ҳам баланд бардоштааст. Ва боз медонем, ки мураббии мо ҳам мураббии хуб аст ва барои ҳамин ин қуръакашӣ, ман фикр дорам, ки бояд мухлисон бояд хурсанд шаванд, ки ҳамин хел дастаҳои пурқувват дар ҳамин гурӯҳи мо бозӣ мекунанд: чемпиони Эрон, чемпиони Қатар ва чӣ ки медонем, дастаи Алнаср. Бисёр бозиҳо хуб мешавад ва тамошобоб мешавад. Ман фикр дорам, ки асосан ин як хурсандӣ барои мухлисон хоҳад шуд. Ташаккури зиёд. Мо бо мутахассисон, бо бачаҳо суҳбат мекардем дар оиди ҳамин қуръакашӣ ва фикр доштем, тахминам доштем, ки мумкин ки Алнаср, яъне, дар гурӯҳи Истиқлол, яъне, шомил шавад, барое ки мо фикр мекардем, ки дар он ҷо чанд дастаи саудӣ буд аз биғарзи Алнаср. Ва мо чанд бародаро, ки дар он ҷо шишта будем, мо мехостем, ки ҳамин Алнаср ғалтад, ба хотире ки дар Тоҷикистон бениҳоят мухлиси, яъне, ҳамун Криштиану Роналдо бениҳоят бисёр аст ва онҳо шоҳиди зинда, яъне зинда метавонанд, ки ӯро дар майдон бибинанд. Ва барои дастаи Истиқлол низ як имтиҳон аст. Ва дастаи Истиқлолам якумш ман гуфтани ҳастам, ки дар Лигаи қаҳрамонҳои Осиё дар инҷо дастаи суст нест. Агар мо ба хотир биёрем, соли гузашта, вақте ки Истиқлол дар соли гузашта вайжда, ки дар гурӯҳӣ дар Саудӣ бозӣ мекард, ҳама дастаи Истиқлолро, яъне, аутсайдер ҳисоб мекард. Ва Истиқлол нишон дод ба бозии худ, яъне, ки метавонад. На танҳо бозии хуб нишон дод, аз гурӯҳ баромад ва дар як ҳаштфинал бо ҳамун Персиполисе, ки имрӯз дар гурӯҳи мо аст, ба ҳамун, яъне, вохӯрд ва дар майдони худ ба бохт дучор шуд, лекин гарчанде ки набошад, бозии хуб нишон дода буд. Бале, як нуқтаи нозук аст дар ҳамин ҷо. Албатта, омадани Роналдо ин рӯйдод аст ба Тоҷикистон, аммо ман фикр мекунам, ки мо, албатта, набояд гулу гулдаста гирифта маҳз Роналдоро истиқбол бигирем, ҳама таваҷҷӯҳ ба он кунем, ки Роналдо биёяд, мо бозии ӯро тамошо кунем. Мо тамаркуз кунем сари дигар чиз, сари бозии дастаи худ. Ва ман аз шумо даъват мекардам, ки андак мо ҳолати феълии дастаи Истиқлолро таҳлилу баррасӣ кунем, чанд нафар бозингароне, ки ба Истиқлол ҳамакнун дар ин равзанаи тобистона ба Истиқлол пайваст шуданд, онҳоро номбар кунем ва усулан дар қиболи Алнаср, Персиполис ва Алдуҳайл имконоти Истиқлолро бубинем, ки то куҷо мо имкон дорем. Хуб. Бисёр фикри нағз гуфтед. Ман ҳам розӣ ҳастам, ки Шарт нест, ки ҳама мухлисоне, ки футболи тоҷикро дӯст медоранд ва мухлиси футболи Тоҷикистон ҳастанд, тоҷик ҳастанд ва бо гумчанбарҳо ба фурудгоҳ раванд ва Роналдоро вохӯрӣ. Ахиран ӯ муқобили мо бозӣ карданд. Бале, бале, ман дуруст гуфтед, бояд мо зиёдтар дар фикри он бошем, ки дар тими Истиқлоли худро мухлисӣ кунем. Ва дуруст гуфтед, ки дар солҳои охир, чунки ман боз як бор қайд кардам, Истиқлол яке аз дастаҳое аст, ки Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд. Ва афсӯс, ки сол то сол як мушкиле ҳаст, ки ҳамон мушкили мисли дигар дастаҳое, ки пурқувват ҳастанд, ҳамон мушкил дар сари Истиқлол аст, яъне ки чи русӣ мегӯянд, текучка кадров, рафтани бозингарон ҳар соли, ки мисол бозингароне, ки легионерро, ки мебиёянд ба Истиқлол, дар охири сол онҳо дастаро тарк мекунанд ва маҷбур боз роҳбарияти тими Истиқлол боз бозингарони навро бояд даъват кунад. Ва чизе ки ҳамчун мутахассис ман гуфтам метавонам, ки барои як дастаро тайёр кардан барои мусобиқаҳои байналмилалӣ тахмин як сол дакор, ки якдигарфаҳмии бозингарон шавад ва бачаҳо якдигарро фаҳманд, тактикаи мураббиро фаҳманд, бале, бале, Тоҷикистон, боду ҳавои Тоҷикистонро фаҳманд ва хулос дигар барои тайёр шаванд барои Лигаи чемпионҳо, Лигаи қаҳрамонҳо. Ва дастаи Истиқлол, чизе ки мо хабар дорем, бо наздикӣ бо якчанд бозигари дигарро даъват кард, фақат барои, фикр дорам, ки барои тайёр дидан ба лигаи. Муқтадоӣ омад, Иван Новоселец омад, Себай омад, Карташян омад ва Бегович. Аммо аз дусе ман боз гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамин чизе ки мо медонем, роҳбарияти тими Истиқлол бо шарофати доштани ҳамин хел президенти пурқувват ба мисли Шоҳрух Саидзода, ки ӯ ҳамарӯза дар фикри ҳамин даста аст. Чизе ки мо медонем, боз майдоне, ки ҳозир дар майдони марказиро аз сари нав онҳо сохтумон ва чӣ тайёрӣ карда барои ҳамин Лигаи қаҳрамонҳо, ин ҳама тайёриҳо, ҳама ин кӯшишҳо барои он аст, ки мухлисони тоҷик боз ҳамин хел меҳмонони олиқадрро қабул кунанд, ҳамин хел бозигарони пурқувватро қабул кунанд. Аммо тими Истиқлол, ҳамон гуфтам, чӣ хел мушкилӣ гуфтам, дар дусе бозие, ки мо тамошо кардем баъд аз омадани легионерҳо, легионерҳои нав, маълум аст, ки якдигарфаҳмии онҳо бисёр суст аст. Хати заъфияти Истиқлол айни замон дар куҷост? Ман фикр дорам, ки хати пурқуввати Истиқлолро ман шумо гуфтам метавонам. Ин Рустам Ятимов як. Яъне хати дарвозааш пурқувват аст. Солҳои то соли 2019-20 аз ҳисоби дарвозабон тими миллӣ ва тими Истиқлол, тими Истиқлол дошт дарвозабон, шуда доред, Стошиш буд ва чанд сол тими миллиро, тими Истиқлолро муҳофизат мекард, дарвозаро. Аммо баъд аз омадани Рустам Ятимов ҳам тими миллӣ дарвозабон пайдо кард ва ҳам тими Истиқлол як дарвозабони пурқувват дорад. Хати пурқуввати Истиқлол ин дарвозабон аст. Агар даёд биёред, гарчанде ки ӯ шогирди ман аст, Муҳсин Муҳриддин Ҳасанов, аммо дар бозӣ бо тими Персеполис хатое буд, ки аз болои сараш тӯбро партофтанд. Аммо ҳозир хати пурқувваташ, ман гуфтам, дарвоза аст. Аммо камтар аз ҳисоби нафаҳмидан, якдигарфаҳмӣ, суст будани дастаи Истиқлол дар чемпионати мо дусе бозӣ на он қадар бозии хуб бозӣ карданд, гарчанде ки бозигароне ҳастанд, ки аз тими миллии мо ҳастанд, онҳо хуб бозӣ мекунанд, Алишер Ҷалилов, Эҳсони Панҷшанбе. Аммо легионерҳо бозӣ ба бозӣ нав ба худ омада истоданд, яъне ки чизе, ки сармураббии тими Истиқлол Черевченко аз онҳо мехоҳад, онро оҳиста оҳиста дарк карда истоданд ва бозии онҳо хуб шуда истода, аммо вақт кам мондааст барои. Бале, бале, ман ҳамин чизро мехостам аз Субҳон бипурсам, ки чанд нафар легионере, ки ман дар ин ҷо номбар кардам, оё имкони ба муҳит ворид шуданро доранд, ба муҳити даста? Албатта, вақт хело кам аст. Баъд аз чанде аллакай бозии аввалини Лигаи чемпионҳоро Истиқлол бояд доир кунад дар шаҳри Душанбе ва манзури даъвати Игор Черевченко ҳам маҳз, албатта, ба як муваффақияти бузург расидан дар Лигаи чемпионҳо буд. Оё имкон ҳаст? Бале, имкон ҳаст ва ман фикр дорам, ки онҳо профессионал ҳастанд ва бозингари профессионал дар ҳамон муҳит, ки шомил шуд, ӯ бояд ба ҳамон шароит мутобиқ, бояд худашро бояд мутобиқ кунад. Ва ман фикр дорам, ки онҳо дарк мекунанд, ки онҳоро барои чӣ даъват карданд ба ин ҷо ва Истиқлол чӣ ҳадаф дорад. Ва ҳама инро, ба фикри ман, сармураббӣ таҳлил кард ва бо бозингаро, яъне, гуфтушунуд кард. Ва ман фикр дорам, ки онҳо вақти онҳо басанда аст, ки ба Ҷоми қаҳрамонҳои Осиё, яъне, баромад кунанд. Ва бо гуфтанӣ ҳастам, ки дар дохили чемпионат ин бозиҳо дигаргуна аст. Бале, бале. Яъне Ҳама медонад, ки Истиқлол дастаи пурқувват аст, дохилӣ аст ва кадом дастае ки набошад, ба муқобили Истиқлол тайёрӣ хуб мебинад ва ба майдон баромада муқобили ин легионерҳо худашонро месанҷанд. Бар ҳамин қадар дар дохили чемпионат барои Истиқлол бозӣ кардан хеле душвор аст. Ва Истиқлол дар арсаи байналмилалӣ мо шоҳид ҳастем, шоҳид будем, ки доим баромади хуб мекунад. Ва ман фикр дорам, ки ин бозии дохили чемпионат ва Ҷоми қаҳрамонҳои Осиё ду чи бозиҳое ки тафовути бузург аст. Бале, тафовути бузург аст. Ба ҳар сурат, Истиқлол лидери чемпионати мо аст ва яккатози чемпионат аст. Яке аз сабабҳои баъд бозӣ кардани, на он қадар хуб бозӣ кардани Истиқлол он аст, ки вақте ки ӯ ба сафар мебарояд, бо дастаҳои дар сафар бозӣ мекунад, онҳо соати маҷбур аз ҳисоби набудани рӯшноии сунъӣ бегоҳ бозӣ намекунанд ва соатҳои 3, 4 ё 5 бозӣ мекунанд. Ин дар бозии аввал, ки бо дастаи Куктош бозӣ карда буданд, че ки ман хабар дорам, бисёр мушкил буд ба онҳо ва легионерҳое, ки нав ба даста даъват шуданд, дар соати 3, 4 ё 5 бозӣ карданд. Аммо вақте ки Истиқлол худаш дар хонаи худ бозӣ мекунад, соатҳои 8 бозӣ мекунад ва бозӣ тамоман бозии дигар аст, бозии ором, бозии комбинатсионӣ, бозии бисёр хуб аст. Ва ман фикр дорам, ки даста, гарчанде ки Супон мегӯяд, вақт ҳаст барои тайёр шудан, ман фикр дорам, вақт бисёрам кам аст, барои он ки легионерҳо бисёр дер ба даста омаданд. Ман фикр дорам, агар аввали сол мебуд, хеле он хубтар мешуд. Аммо новобаста ин, ман боварӣ дорам, ки Игор бо ҳамон таҷрибае, ки дорад дар чемпионати Россия, Игор дастаро хоҳад тайёр кард барои ҳамин мусобиқа. Аммо боз ҳам гуфтаниам, ки гурӯҳ бисёр гурӯҳи мушкил аст. Барои ман бисёр шавқовар мешавад бозӣ бо Персеполис, барои он ки як камтар ғам ҳамон вақт монда буд, камтар хеле як мухлисони тоҷик то ҳамон дараҷа фикр доштанд, ки мо мегузарем аз Персеполис, аммо нашуд. Ва ман фикр дорам, ки ҳакан ҳозир вақте шуд, ки боз ҳамин Истиқлол бояд нишон диҳад, ки ҳамон хато буд, ҳамон бозӣ, бояд ин бозӣ ғалаба кунад. Барои ҳаминам гурӯҳ гарчанде ки мушкил бошад, аммо новобаста он ки чемпионати дохилии мо нисбатан суст аст, дар мусобиқаи байналмилалӣ Истиқлол тамоман дигар Истиқлол хоҳад шуд. Бояд, кошки ҳамин гуна ҳам бошад. Чаро? Чунки чӣ гуна ки шумо гуфтед, албатта, ин сатҳ дигар асту дар он сатҳ бояд комилан бозии дигар нишон дод. Хуш, ман як маротиб мехостам мо дар ин ҷо ба буҷаи ҳарифони Истиқлол нигоҳ кунем. Биёед, якҷоя бибинем. Алнаср 204,8 миллион евро, 37,93 миллион евро Алдуҳал ва Персиполис 14,30 миллион евро. Ин буҷаҳои Истиқлол нест чиаш буҷаи? Не, ба ростӣ, мо аз дастаи Истиқлолро нагирифтем, фақат мисол овардем, ки мана Истиқлол бо ин грандҳои Осиё бозӣ мекунад. Ҳама дар бораи ҳайати Алнаср вақте ки мегӯянд, дар бораи Криштиану Роналду мегӯянд, аммо набояд фаромӯш кард, ки дар он ҷо ҳам Брозович бозӣ мекунад, Садио Мане бозӣ мекунад, Талиска бозӣ мекунад, Давид Оспина бозӣ мекунад дар дарвоза, яъне як ҳайати комили ситораборон аст унҷо. Мумкин аст гуфтан, ки як тими ҷаҳонӣ, тими ҷаҳон. Бале. Онҳо аз ҳар як даста ҷамъ шуданд, ҳар як тим. Барои ҳамин фикр дорам, ки бале, ман як чизи дигар гуфтан мехоҳам, ки дар футбол як ҳайратовар он аст, ки як ҳолатҳое мешавад, ки тиме, ки буҷааш хело ҳам кам аст, хело ҳам кам аст, бар тимҳои абарқудрате, ки буҷаи бисёр калон дорад, ғалаба мекунад. Мисоли зинда, чизе ки Султон гуфтанд, як сол пеш буд, вақте ки тими мо дар гурӯҳи дар бозӣ мекард бо дастаи Алҳилол. Ва ман буҷаи Алҳилолро намедонам ва медонам, ки бисёр ҳам калон аст буҷааш, аммо бинед, ки тими мо чӣ хел Бале. бозӣ кард. Ба фикрам, боз АГМК ҳам буд, агар хато накардам. Агар ба фикрам, агар АГМК ҳам, агар ҳозир мо ҳисоб кунем, нисбатан хеле ҳам зиёдтар буҷаи онҳо ҳаст, аммо Истиқлол бо ҳамон буҷаи хурдаш нишон дод, ки фақат гап дар бораи пул нест, гап дар бораи бозии хуб аст, гап дар бораи ҳуввияти миллӣ аст, гап дар бораи чӣ хел бояд худатро бояд донӣ, ки ту киро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунӣ. Барои ҳамин ам Истиқлол бо ҳамон бозиаш ба ҳама фаҳмонд, ки тоҷик аст, тоҷикистонӣ ҳастанд онҳо. Ва барои ҳамин ман фикр дорам, ки дар ҳамин ҷо ҳам ҳамин. Ҳамин ҳувият бояд пайдо шавад, гарчанде ки чизе ки шумо мебинед, буҷа калон аст. Дирӯз сармураббии дастаи Истиқлол Игор Черевченко дар саҳифаҳои иҷтимоӣ бисёр як шарҳи хуб доданд. Ман зери ҳар як гуфтаи Игор Геннадьевич имзо мегузорам, ба он хотире ки ӯ гуфтанд, он даъват карданд, ки он кас ки тамаркуз накунем ба оне ки Роналдо ба Душанбе ба Тоҷикистон меояд, мо бояд андеша кунем дар бораи истиқлоли худ, мо бояд истиқлолро дастгирӣ кунем, мо бояд омода бошем ва муқобили ана ҳамин гуна ҳарифони хеле ашадӣ ва сарсахт як бозии сазоворро нишон бидиҳем. Ва фикр дорем, Истиқлол бо дастгирии кулли мухлисон, ки фикр мекунам, аз ҳама гӯшаву канори Тоҷикистон албатта дар ин ҷо ҷамъ мешаванд барои дастгирии Истиқлол, бозии арзанда нишон хоҳад дод. Аммо ба ҳар сурат, хуб, мо албатта камтар огаҳ ҳастем аз бозии ҳарифони Истиқлол, чун ба ин ҷо ситораҳои футболи ҷаҳонӣ чун омаданд, кам камак бозиҳои онҳоро тамошо кардем. Аммо ба ҳар сурат, шумо ки мутахассиси хеле хуб ҳастед, кадом бозиро муқобили кадом даста Истиқлол монданаш лозим аст, ки ба чизе муваффақ шавад? Албатта, ин суоли матраҳ аст. Муқобили, фарз кардем, Алнаср, намедонам, кадом бозиро мондан мумкин аст, аммо ба ҳар сурат муқобили ҳар як чизе як гунае вуҷуд дорад. Ман як чиз гуфтанӣ ҳастам, ки муқобили дилхоҳ даста бозӣ кардан мумкин аст. Чаро не? Бале. Дилхоҳ даста. Манзури ман ҳам ҳамин аст. Аз инҷа вобаста дар ҳайати худ кӣ дорӣ, яъне ҳамун иҷрокунандаот ки аст, ба ҳамун нигоҳ карда бозии худро мемонӣ, яъне ки ту дар аз дифоъ бозӣ мекунӣ, ки дар ҳуҷум. Ман баъд аз қуръакашӣ нигоҳ кардам ва ман медонам, ки сармураббӣ ва дастаи сармураббӣ, яъне командае ки Черевченко дар гирди худ ҷамъ овардааст, мутахассисони хуб ҳастанд. Ситоди мураббиёни Истиқлол. Бале, барои ин ки онҳо ҳозир баъд аз қуръакашӣ, ман фикр мекунам, ки ҳамон лаҳза, яъне ҷустуҷӯ ва кофтуковро сар карданд, яъне дар бораи ҳамон дастаи қаҳрамони феълии Қатар, Персиполис ва Алнаср. Якум дастае ки қаҳрамони феълии Қатар қати бозӣ мекунанд, онҳо фикр доранд, ки ҳозир тамоми маълумотҳоро дар бораи ин даста ҷамъ меоранд ва ҳайати мураббиён, яъне тактикаи бозиро интихоб мекунанд ва ба муқобили ин даста, яъне бозии худро оҳиста оҳиста мемонанд ва тайёрӣ мебинанд барои бозӣ. Барои он қадар барои ҳар як даста, ҳар як ҳариф онҳо яъне тайёрӣ дигаргуна мебинанд, барои ин ки ҳама дастҳо ҳархела аст. Яъне футболи Қатар дигар аст, футболи Саудӣ дигар аст, футболи Эрон дигар аст, футболи мо дигар аст ва тамоми дастҳо ҳамин корро мекунанд ва онҳо ҳозир маълумот дар бораи Истиқлол ҷамъ оварда истоданд. Барои он қадар ин ягон ҷои вай надорад ва ман фикр дорам, ки муқобили дилхоҳ даста бозӣ кардан мумкин аст. Хуш, чӣ бозиеро мемонем муқобили Роналдо ва Садио Мане? Ман барои мисол. Суханони киро дар ёд оварда мехоҳам аз суханронӣ баъд аз бозии Маъруфӣ, вақте ки сухан кард. Рустам? Фаррух Маъруфӣ, сармурабби дастаи Хуҷанд. Баъд ё пурсиданд, ки барои чӣ ин хел шуд, барои чӣ бохтем дастаи ман. Гуфт, ки барои ғалаба кардан бояд исполнители, иҷрокунанда дар кор. Барои суханони манро фаҳмидан, барои чизе ки ман мехоҳам аз даста фаҳмидан, бояд иҷрокунандаи суханони ман дар кор. Аммо дар ин ҷо набуд, гуфтам ин чизро. Дар Истиқлол, ростӣ, хай, ман гуфтам, ки дар дусе бозие ки ҳозир ман тамошо кардам бо легионерҳои нав, маълум аст, ки дигар фаҳми он қадар хуб нест, аммо камтар дигар вақтам мондааст ва фикр дорам, ки ҳозир ҳама тайёрӣ барои иштирок дар ҳамн ҷоми қаҳрамонҳо, Лигаи қаҳрамонҳо сар мешавад ва вобаста аз инҷо зиёд зиёд вобаста аз сармураббӣ аст. Акнун ӯ, чизе ки Субҳон гуфта, дастаи ҳарифро меомӯзад, кадом ҷое ки суст дорад. Акнун ҷои суст гуфтани дастаи Насрро ман гуфта наметавонам, аммо ҳаст ҳамин хел ҳолатҳое, ки бисёр ситораҳоро ҷамъ мекунанд, фикр мекунанд, ки тим тими пурқувват аст, аммо бозӣ намешавад ва ба дастҳои тамоман суст онҳо бой метиҳанд. Ва ҳамин ҷо ман ҳам гуфта наметавонам, ки Алнаср як як бора ҷамъ кардан Талискау дигар Манею дигарро дар як як бора хуб бозӣ мекунад. Не, барои ҳаминам ман фикр дорам, ки бояд аз Игор Черевченко бисёр вобастагӣ дорад. Ана ҳамин нуқтае, ки аз Игор Черевченко вобастагии зиёд дорад, баростӣ андак маро ба ташвиш меорад. Чаро? Чунки Игор Черевченко ягон маротиб таҷрибаи муқобили Роналдову Мане бозӣ кардан надошт, ягон маротиб таҷрибаи муқобили дастаҳои Осиё бозӣ карданро надошт. Дуруст аст? Ӯ усулан дар Аврупо, дар Русия кор кардааст, бештар бо командаҳои Россия кор кардааст, ки унҷо комилан боз бозӣ дигар аст. Не, ман дуруст гуфтед, ӯ дар Россия кор кардааст, мураббӣ кардааст, аммо чизе ки мо медонем, ҳамон сатҳи бозии тимҳои Россия пеш аз ҳамин хел воқеаҳое ки шуда, ки Русияро аз футбол дур карданд, то сатҳи футбол дар арсаи Аврупо бисёр хуб буд. Дастаҳои Не, манзури ман ин не, ки футболи Русия ганд аст, манзури ман ки дигар аст. Ман мегуфтам метавонам, ки тимҳое ки дар агар ки мисол ҳамон тими Химки, ки дар ҳамон соат агар ки Черевченко мураббигӣ мекард, агар ки дар бо кадом ҳамин ҳайҳото дастаҳое ки ҳаминҷо мо гуфтем, Алнаср, дигар дигар, онҳо ба фикри ман баробар бозӣ мекарданд, барое ки тими Химки дар ҳамон вақте ки Черевченко онҷо роҳбарӣ мекард, бисёр хуб бозӣ мекард, сатҳи бисёр баланд дошт. Ва ман фикр дорам, агар ки ҳамон чизе ки барои Химки дода буд Игор, агар ҳамонро барои ба Истиқлол биёраду ҳамон тактика ки дар онҷа дар ҳаминҷо муқобили дастаи акнун Алнасрро гуфта намешавад, ки дар тими арабӣ аст, ӯ тими аврупоӣ шуда кун ба ҳисоб, барое ки бозишон ҳама сармураббиш ҳам аз Аврупо. Ягона ки мусобиқаи ҳасосӣ ки барои онҳо ҳаст, ин Лигаи қаҳрамонҳо ҳаст. Дар инҷо онҳо ҳам барои ҳамин ин бозигарро ҷамъ карданд. Ман фикр дорам, ки барои ҳамин Игор гуфтам, ки аз ӯ вобаста аст. Медонам, ки ба чӣ ӯ иқтидор дорад, ва барои ҳамин боварӣ дорам, ки Игор дастаро тайёр мекунад ва хел чӣ гуна бозӣ мекунад, ман гуфта наметавонам, барое ки мушкил аст гуфтан, ки муқобили Алнаср ё ки Персеполис чӣ хел бозӣ. Ман фикр дорам, бо Персеполис бозӣ кушод мешавад, яъне ки бозие ки ҳам ин тараф, ҳам он тараф ҳуҷум мекунанду барои натиҷа бозӣ мекунанд. Бо Персеполис, дастаи қаҳрамони Катарро ман рости қадар нағз намедонам. Медонам, ки чанд карта қаҳрамони Катар. Ман ҳоли ҳозир барои шумо ҳам, барои бинандаҳо хоҳам гуфт. Бале, Алнаср хай гуфтам, Алнаср мумкин ки мо аз ҳамчун дуюм дар рақами ду бозӣ кунем, барое ки ҳамчун рақами як мо бозӣ карда наметавонем муқобили онҳо. Мумкин боз ҳамчун че ки шумо медонед, дар 2 сол пеш, як сол пеш дастаи Истиқлол дар ҳамон бозиҳо бо муқобили Алҳилол ҳамаҷо ҳамчун рақами ду бозӣ кард. Аз ҳисоби бозигарони хубе ки буданд, иҷрокунандаҳои хубе ки буданд, он тавонистанд, ки ҳам рақами ду бозӣ кунанд, ҳам муҳофизати хуб доштем, дарвозабони хуб доштем ва боз дар ҳуҷум ҳам доштем шахсоне, ки мегурезану ба дарвозаи ҳариф гол мезананд. Барои ҳаминам ин хел шуд. Аммо имсолам тим тими хуб аст. Ман фикр дорам, ки бояд тайёрӣ бинем ва иштирок кунем. Аммо бо Персиполис бозии кушод кардан мумкин аст, ба вижа дар Теҳрон? Дар Теҳрон. Ба вижа дар Теҳрон. Дар Теҳрон мушкилитар. Чӣ ба на? Ман суол гузоштам. Бояд бор такрорам ки бошад, мегӯям, ки вобаста мураббӣ чӣ мехоҳад ва дар ҳайати худ кира дорад, кадом вазифаро, яъне онҳо иҷро карда метавонанд ва камбудии Персиполисро, яъне мекобанд, дар куҷо иллат дорад. Ва ман гуфта нестам, ки барои гапҳои шумо, ки Черевченко таҷрибаи дар Осиё надорад, мисол муқобили Роналдо ва ё надорад. Ҳамчун мураббӣ мумкин, лекин ҳамчун бозингар Манзури ман ҳамчун мураббӣ буд, албатта. Барое ки ӯ муқобили Реал Мадрид бозӣ кардааст. Манзури ман ҳамчун ва ӯ аз ин гуна бозингаро ҳарос надорад. Ҳарос надорад, барое ки ба дарвозаи Реал, агар ман хато накунам, гол задааст. Ана ҳамин ҳарос надоштанашро ӯ бояд ба шогирдони худ расонида тавонад, то онҳо ҳам дар майдон ҳарос накунанд аз оне ки дар ин ҷо Роналдо аст, Мане аст, кимкии дигар аст. Вай вақте ки шумо Фикр мекунам, ин ҳунара дорад. Бале, шумо гуфтед дар ҳамин ҷо, ки вақте ки шумо бо ӯ суҳбат кардед, бо Игор Черевченко, ӯ гуфт, ки мо бояд аз Роналдо ягон вай насозем, барои такя ба ҳам хел мекунад. Ман фикр дорам, ки ҳам хел мекунад ва дастаро тайёр мекунад барои психологӣ, барои ки ман агар шарм мешавад, мисол ягон бозигари мо аз қафои Роналдо рафта ва имзо аз ба гирад дар вақти бозӣ, мо бояд ӯро ҳамчун як футболбоз қабул кунем ва чӣ кунем. Гарчанде ки ситора аст, аммо мо ҳам ситораҳои футболи тоҷик зиёд дорем. Ман зиёдтар ба Алишер Ҷалилов боварӣ дорам, ман зиёдтар ба Эҳсон Панҷшанбе боварӣ дорам. Барои ҳамин ман мухлисӣ мекунам. Ман дар чандин ҷо гуфта будам, ки дар арсаи байналмилалӣ кадом дастае ки аз Тоҷикистон баромад кунам, ман мухлиси онҳо ҳастам. Ман бисёр бисёр ғамгин будам, вақте ки дастаи Хуҷанд бо ҳамун бо он ҳаяташ, бо ҳамин қадар мухлисони зӯраш бо як дастаи на он қадар ба қуввати туркманҳо бой додем. Бисёр хуб, ман мухлис ҳастам, мухлиси футболи тоҷик. Барои ҳаминам ман фикр дорам, ки бачаҳо ҳамин ҳувиятро медонанд, ки мо мисол мухлисҳо ҳастем, мо барои онҳо дар куҷое ки бошад суханони хуб мегӯем, аммо бояд онҳо худашон нишон диҳанд. Бале, ман ҳоли ҳозир аз рӯи қариб ки дархости Анвар Мирзоев ҳам дар бораи Алнаср ва усулан ҳарифони Истиқлол дар инҷа чанд факту рақама меорам. Масалан, Алнаср нӯҳ маротиб чемпиони Арабистони Саудӣ аст. Хуб, гирифти ҷомҳояш албатта ин бешуморанд: ҷоми шоҳонаву ҷоми шоҳзодаву. Аз Истиқлол камтар, Истиқлол ба фикрам зиёдтар. Истиқлол зиёдтар аст, бале. Хуб, мусаллам аст, ки дар арсаи байналмилалӣ ҳам ҷомҳои зиёдеро гирифтааст: ҷоми ҷомдорони Осиё, масалан, соли 1998, суперҷоми Осиё соли 1998, хуб, ҷоми клуби чемпионҳои Халиҷи Форс. Хулас, як ида аз ҷомҳоро соҳиб аст, нӯҳ карат чемпиони Арабистони Саудӣ аст. Хуб, Персиполисе, ки барои мо шумо боз наздиктар ошно асту шинос аст, шумо чӣ фикр мекунед, чанд маротиб чемпиони Эрон шудааст? Ба фикрам, аз 10 боло аст. Аз 10 боло аст, аз 10 боло аст. Тахмин мекунам, ки рост намедонам, ба фикрам, мумкин як 15 зиёд бошад. 13 маротиб, 13 маротиб чемпиони Эрон аст. Муҳим аст ҳама, ки Лигаи чемпионҳои Осиёро ҳам соли 1991 гирифтааст ва финалист ҳам ҳаст соли 1993, 2008 ва 2020. Хуб, мусаллам аст, ки ҷоми Эронро ҳам гирифтааст. Бо ин гуна шаҳомату қудрату тавоноиаш дар қиболи ин ду даста, албатта, дастаи Алдуҳаил андаке камтар аст, аммо камтариаш ба чӣ маъно аст? Камтар дар қиболи ин ду даста, масалан, ҳафт маротиб чемпиони Қатар шудааст ва дар он ҷо ҳам албатта ҷомҳои гуногун ҳастанд: ҷоми амири Қатару боз ҷомҳои дигар ин даста соҳиб шудааст. Яъне дар чемпионатҳои худ ин дастаҳо албатта яккатоз ҳам ҳастанд. Албатта, Алнаср ҳоли ҳозир дар он ҷо, ки ғайр аз Алнаср дастаҳои дигарам ситораҳои олами футболро ба ҳам овардан, албатта мо шумо хоҳем дид ва мебинем. Аммо ба ҳар сурат, хуб, ман аз коргардон хоҳиш мекардам, ки мана ҳамон тақвими бозиҳоро барои мо шумо нишон бидиҳанд. Мана тақвими бозиҳои Истиқлол дар даври гурӯҳии Лигаи қаҳрамонҳои Осиё. Истиқлол ё 18 ё 19 сентябр бо Алдуҳаил бозӣ мекунад. Ин бозӣ дар Душанбе баргузор хоҳад шуд. Хуб, мана аввал мо бояд омодагӣ бибинем. Қариб ки Анвар Мирзоев дар ин ҷо андешаҳояшонро гуфтанд, ки мо кадом бозиро бояд муқобили Алдуҳайл бигузорем, ки ба чизе муваффақ шавем. Яъне манзури ман чи аст? Барои мо хуб аст, ки Истиқлол аввал маҳз бо ана ҳамин даста бозӣ мекунад ва дар хонаи худ. Бисёр хуб аст. Ман мо камтар рӯзи гуфти чи фол мебинем, ки Истиқлол чӣ хел хоҳад бозӣ кард, аммо дар ҳамин бозӣ дар рӯзи 18, 19 маълум мешавад, ки Истиқлол чӣ гуна тайёр аст ва бо кадом роҳ муқобили ҳамин хел дастаҳои пурқувват бозӣ мекунад. Ин бисёр хуб аст, ки дар майдони худ мо бо дастаи Алдуҳайл бозӣ мекунем. Ман фикр дорам, ки ин бозӣ як бозии бисёр ҷолиб хоҳад шуд. Гарчанде ки барои чи? Барои он ки дар ҳамон вақту соате аст, ки тими Истиқлол ҳозир, ба фикрам, рӯз то рӯз ҳамон чи ҷисмонияш хубтар ва наста шуда истодааст. Аз лиҳози ҷисмонӣ. Бале, ва бо тайёрияш. Ман субҳон гуфтам, ки вақт ҳаст, аммо бо ман рӯзро нигоҳ кардам, 18, 19 бисёр вақт кам аст. Хеле вақт кам аст. Ин вақтам гап задем, ки намондааст, гуфтан мумкин аст. Барои ҳаминам бо Алдуҳал нисбатан мушкил хоҳад шуд, нисбатан мушкил, барои он ки барои ман мушкил, барои ки ман дар бораи Алдуҳал камтари хабар дорам, ки ҳамин сол дар чемпионати худ чӣ хел онҳо бозӣ доранд, кадом бозиро ғалаба карданд, кадом бозиро бохта истоданд, ман намедонам. Барои ҳаминам фикр дорам, ки баъд аз оғози, баъд аз 5-10 дақиқаи оғози бозӣ мо мефаҳмем, ки Алдуҳар ки асту тими Истиқлол чӣ хел тайёр аст ба ин бозӣ. Барои ҳаминам ин бозиро мо ҳатман мунтазир хоҳем шуд ва тамошо хоҳем кард. Ва баъдан бинед, ки боз 2, 3 октябр дастаи Истиқлол дар сафар бо Алнаср хоҳад бозӣ кард. Мо поён хоҳем омад, аммо ман оли ҳозир аз Субҳон мехостам бифаҳмам, ки чӣ андеша доред? Ман ҳамин бозии аввал дар хона чӣ бартарие ба Истиқлол хоҳад дод? Якумаш, майдони худ, дар хонаи худ, дар назди мухлисони худ. Ин мо мехоҳем, намехоҳем, ин фазои хона тамоман дигар аст ва дастгирии мухлисон ба дастаи Истиқлол, яъне, қувва мебахшад. Ин бартарии мо аст, ин бартарии мо аст. Ва танҳо баъд аз таҳлили бозиҳои Алдуҳайл ягон чиз гуфтан мумкин аст, ки мо чӣ гуна бозӣ мекунем. Танҳо баъд аз таҳлили ҳамин бозии Алдуҳайл, ки мо бояд мураббиё, ситоди мураббиён дар он ҷо ҳастанд, ки онҳо, яъне, меомӯзанд бартарии Алдуҳайло, камбудии Алдуҳайлро ва ба ҳамин нигоҳ карда онҳо бозиро интихоб мекунанд, ки чӣ гуна бозӣ мекунанд. Мо дар ин ҷо бози ман бугӯям, ки мо бояд фишор биёрем, Анвар Сунатович гӯянд, ки не, мо дар дифоъ бояд бишинем. Ино танҳо мураббиёи, ситоди мураббии Истиқлол муайян мекунанд, барое ки онҳо барои ҳамин натиҷа ҷавобгӯ ҳастанд. Бале, хуб, поёнтар меравам, баъдан Алнаср. Поёнтар рафта гирем. Ман дар умум гуфтан мехоҳам, Алнаср, ин бозиҳо ҳамаш маълум, ки то якун ягона хабар он аст, ки якум бозӣ мо дар хона бозӣ мекунем ва бозии охиронам дар хона бозӣ мекунем. Ва бинед, ки дар вақте ки мо ҷадвалро, ин бозиҳоро мебинем, кадом рӯз ва чӣ хел бозӣ мекунем, ягона бозие, ки мо гуфтем, ҳамин дар хона бозӣ мекунем, мо қуввати худро месанҷем, баъд мебинем мо ба чӣ ноил аст, ноил мешавем ва қадри мо, қуввати мо ба чӣ мерасад. Ин бозӣ бо Алдуҳайл хоҳад шуд. Аммо баъд дигар бозиҳо, ки шумо агар эътибор дода бошед, мо аввал дар сафар бозӣ мекунем ва баъд омада дар хона бо ҳамон дастаҳо бозӣ мекунем. Яъне ки мо метавонем, ки баъд аз хатое, ки дар сафар кардем, ҳамон хаторо ислоҳ карда, ма дар хона муқобили ҳамон дастаҳое, ки мо хато кардем. Бинед, ки мо бо Персополис дар Эрон хоҳем бозӣ кард, баъд омада, баъд аз 3 ҳафта омада дар майдони худ, баъд аз 2 ҳафта омада дар майдони худ бо муқобили онҳо бозӣ хоҳем кард. Баъд аз он бинед, ки мо ба Алдуҳайл сафар мекунем ва баъд аз он омада бо боз Алнаср, баъде ки мо дар сафар бо онҳо бозӣ кардем, охирон дар охирон давр мо бо онҳо бозӣ хоҳем кард. Ин як, ман фикр дорам, барои Истиқлол бисёр чи хуб аст. Тақвим бисёр хуб аст барои Истиқлол. Бале, барои Истиқлол хуб аст, гарчанде ки, че ки ман гуфтам, тимҳо барқувват ҳам бошад, аммо агар ки сармураббӣ, ситоди мураббиён ва бозигарон агар ҳамин баъди ҳар як бозӣ, баъд аз бозӣ агар на он қадар хубам шавад барои мо аз ҳисоби натиҷа, агар ягон хулосабарории хуб кунанд, метавонем, ки бо дастаи онҳо дар майдони худ хубтар насар бозӣ кунем ва мухлисоне, ки дар майдон, ман фикр мекунам, ки дар варзишгоҳ варзишгоҳро пур хоҳанд кард ва ба фикр дорам, ҷой ҳам ба онҳо нахоҳад расид, тавонем онҳоро хурсанд кунем. Субҳон, ба истилоҳ фаворит ё авлавият доштаи ин гурӯҳ ки аст, ба андешаи шумо? Фаворит? Фаворит, ба фикри ман, Истиқлол аст. Истиқлол қатъи Персиполис. Бошад, чаро не, чаро не? Ду дастае, ки ба ҳам вохӯрда буданд соли пеш. Ман мехоҳам, ки онҳо бо як ҳаштфинал бараванд. Ман бояд як даста мебарад ё ки ду даста? Ба фикрам, ду даста ё ин ки дуюм дастаи беҳтаринҳо бояд бошад. Бошад, ба ҳар гуна, ба ҳар сурате ки набошад, фаворит манзури ман ки аст, яъне кадом даста аст? Дар дил мо мехоҳем, ки Истиқлол бошад, дар дил мехоҳем, аммо аз ҳисоби ситорао гап занем, Алнаср бояд якум ҷо гирад. Лекин аз ҳисоби бозӣ, ба фикри ман, ман ҳам Алдуҳайлро ҳамчун як чӣ ҳисоб мекунам, чӣ тёмная лошадка мегӯянд. Дастае, ки дар бораи он камтар мо хабарро чӣ дорем. Барои ҳаминам мушкил аст гуфтан, ки кадом даста дар ин ҷо фаворит хоҳад шуд. Барои ман ҳамин хел, ба фикри ман, Истиқлол мемонад, Истиқлол бояд фаворит бошад. Чаро не? Дар бораи гап, дар бораи тайёрӣ рафтод, ман ҷумлама то охира нарасондам дар ҳамонҷо, фикрам дар дигар ҷо. Дар ин ҷо вақте ки гап дар бораи фурсат меравад, яъне вақт ҳаст ё ки фурсат ҳаст, ки то ин ё ӯ бозиро, яъне дастурро тайёр кардан. Дар ин ҷо мо бояд фаромӯш накунем, ки чемпионати дохилиимон рафта истодааст ва дар баробари ҳамин, агар аҳамият дода бошем, Истиқлол бо ду дастаи Узбекистон, яке Насаф ва Пахтакор, бозии рафиқона гузаронд. Ва барои чӣ гузаронд? Ҳар ду он дастаҳо дар Лигаи қаҳрамонҳои Осиё бозӣ мекунанд. Ва яъне Игор Черевченко як бори дигар дастаҳоро санҷид, ки то кадом андоза дастаҳои Лигаи қаҳрамонҳои Осиё, сатҳи онҳо дар кадом, яъне, мавқеъ қарор дорад. Аз ҳамин яъне хулосагирӣ кард ва агар мо аҳамият дода бошем, бо дастаи Насаф яъне ба мағлубият дучор шуд, муқобили Пахтакор ғалаба кард. Ва дар ҳамон ҷо агар дар суханронӣ агар аҳамият дода бошед, журналист ба Черевченко савол медиҳад, ки яке дар гурӯҳ Насаф агар ғалтад, дар он ҷо Черевченко гуфт, ки дар вақте мо дар гурӯҳ якҷоя ки ғалтидем, Истиқлол тамоман дигар даста мешавад. Шумо ба ин аҳамият надиҳед. Яъне то ҳамин андозара ба худ яъне боварӣ дорад. Ва бошад. Ягона ман дар чиро мебинам, ки ози вақте ки рӯзҳо наздик шудааст, бозии рафиқонае ки боз ягон барои бозӣ гузарондан ба фикрам фурсат надорад. Фикр мекунам, ки фурсатҳо дигар комилан дигар надорад. Бар ҳамин хотир ман фикр дорам, камтарак ҳамин камбудӣ дар ҳамин ҷо аст. Шояд ягона чизе ки андак андак мухлисони Роналдоро ба ташвиш меорад, ин ҳамин аст, ки бозии охироне ки дар ин гурӯҳ баргузор мешавад, миёни Истиқлол ва Алнаср баргузор мешавад. Яъне мо дар моҳҳои декабр метавонем, ки омади Роналдоро ба Душанбе интизор шавем, аммо шояд то он замон хеле вазифаҳо ҳам аллакай ҳал шуданд ва шояд Роналдо ба Тоҷикистон наояд. Ман шуморо ноумед карданӣ нестам, мухлисони инфиродии Роналдо, аммо ба ҳар сурат вақте ки ба ин тақвим назар мекунем, ҳамин гуна сурат пеши чашм меояд. Аммо муҳим нест барои мо, ки Роналдо меояд, Садио Мане меояд ё намеояд. Муҳим барои мо албатта музаффарияти Истиқлол аст, ки мо албатта аз сидқи дил ва самимона орзу мекунем. Хуб, инак мегузарем ба дастаи Равшани Кӯлоб, ки ин ҳам дар гурӯҳи Е ҳарифони худро шинохт. Мана Алтинасир, Абдиш Ата ва Мерв. Аниқтараш Марв аст, ҳамин Марве, ки дирӯз, 2 рӯз пеш Хуҷандро шикаст дод. Хуб, дар ин бора чӣ гуфтан мумкин аст? Баъд аз қуръакашӣ ҳамин гурӯҳ, маълум буд гурӯҳ дар гурӯҳ ки бозӣ мекунад, аммо қуръакашӣ ҷоҳошро муайян карданд, ки кадом даста дар куҷо бозӣ мекунад. Яъне ки вақте ки Равшан дар якум дар болои ҷадвал аст, дар болои ҷадвал ва поёнтар мер, ва маълум шуд, ки якум бозии он бо дастаи Марв хоҳад шуд. Ин бисёр хуб аст. Вақте ки мо ҷадвали бозиро тамошо кунем, унҷо ҳам барои Равшан бисёр як чи хуб аст, ки бозиҳои ӯ дар куҷо мешаванд. Ин баъдтар хай мебинем. Ва ман фақат афсӯс хӯрдам метавонам, ки тими Хуҷанд дар ин ҷо нест. Мо рости агар ду тими Тоҷикистон дар ин ҷо бозӣ мекард, барои мухлисони мо аз ҳисоби рейтинг ҳам барои мо хеле бисёр хубтар мешуд. Вале мо ба фикрам аз мумкин ягон 2 ё 3% ҳамон мухлисони Хуҷанд боварӣ надоштанд, ки Хуҷанд ғалаба мекунад, аммо 98% мухлисон боварӣ доштанд, ки Хуҷанд ғалаба мекунад. Бо ин хел бозигароне, ки онҳо даъват карданд, яке аз сабабҳои на он қадар хуб бозӣ кардани Хуҷанд, ман камтар дар бораи Хуҷанд гап мезанам, барои он ки бояд онҳо дар ҳамин гурӯҳ мешуданд, ҳамон нестанд. Яке аз сабабҳошон боз ҳамон сабабе, ки ман дар бораи Истиқлол гуфтам. Истиқлол хуб аст, ки вақт дорад барои тайёр шудан, аммо Хуҷанд вақташ набуд. Барои ҳамин вақте ки даъват кард легионерҳоро ва онҳоро ба бозӣ даровард, намедонист Фарух Маъруфиев, намедонист, ки сатҳи онҳо дар кадар куҷо аст. Дарвозабони мо дарвозабон набуд аз дарвозабони эронӣ. Бозигароне, ки бозӣ мекарданд, на он қадар легионерҳои хуб ҳастанд. Ман дар як чиҳом навиштам, ки ояндаи Хуҷанд ин Маъруфиев аст ва Боқиеву Алиев, мисол Далиев, ҳамин бозигарон аст. Онҳо ояндаи Хуҷандро, онҳо бояд оянда рӯшан хоҳанд кард. Бо легионерҳо, бо бозигароне, ки аз Душанбе ва аз дигар ҷо мераванд, Хуҷанд обод намешавад. Ва чӣ хеле ки худаш Маъруфиев гуфт, ки мисол афсӯс, ки якчанд бозигар аз онҳо аз сабаби беақлияшон аз футбол дур шуданд. Барои ҳаминам барои Хуҷанд ин бисёр як зарба буд. Зарбаи сахт буд, барои он ки чор ё панҷ бозингар азшон аз ҳисоби ҳамин беақлияшон аз футбол дур шуданд ва Хуҷанд бебозингар монд. Ва бинед, ки Алиев ё Боқиев, ки фақат дар захира буданд, онҳо ба бозӣ баромаданд ва бисёр хубам бозӣ карданд. Ман бароям мегӯям, ки афсӯс, ки дастаи Хуҷанд дар ин ҷо нест ва Марв бозӣ мекунад. Аммо дигар фикр кунем, агар барои Равшан хуб аст, ки дастаи Марв дар ин ҷо бозӣ мекунад, барои он ки сатҳи бозии дастаи Марв, гарчанде ки онҳо дар ози бисёр мегӯянд, ки дар чемпионати Туркманистон дар ҷои охирон нестанд, онҳо якчанд бозӣ, якчанд даврро бозӣ накарданд аз хотири ҳамин ба ин ҷо омодагӣ медиданд. Нӯҳ бозӣ амал карданд ва дар зинаи охирон ҳастанд. Аммо агар ҳамун 4 бозӣ ки онҳо агар ҳам бо 4 бозӣ ғалаба кунанд, онҳо мумкин ё панҷум ё чорум бароянд. Барои ҳамин гуфтан мумкин нест, ки онҳо қадар тахминан сустар ҳастанд, аммо аз Хуҷанд сустар буданд, ҳатман сустар буданд. Ягон баҳона ҳам гирифтан дар кор нест. Бо он даста, бо он мухлисоне ки Хуҷанд дар майдони худ ҳатман бояд ғалаба бояд кард. Хуҷанде ки солҳои 1-2 сол пеш бар дастаи Истиқлол дар лигаи дар бозиҳои ҳамин ҷоми Африка ғалаба карда буд, кани ҳамон Хуҷанд, о Хуҷанде ки чӣ хел бозӣ зур нағз бозӣ карда буд. Хайр, роҳбарият дигар буд, ман медонам, бозигарони хуб буданд ҳамон соат. Аз Грузия ба фикр дарвозабон буд, як муҳофизатгарам аз Грузия буд. Хайр, афсӯс, ки ҳамин соату вақт ҳайатро камтар дигаргуниҳо шуду натавонистанд. Аммо дар ин гурӯҳ бозиро шумо мондаед ва ман тамошо кардан намехоҳам бо ин хатоиҳое ки ҳозир муҳофизатгарони мо карданд. Афсӯс, афсӯс. Бед, ба ҳар сурат ба гурӯҳ мебароем. Ба гурӯҳ меравем. Субҳон, чӣ гуна қабул кардед гурӯҳа? Фикр мекунам, чандон гурӯҳи сахт нест. Не, мо фикр дорем, ки ҳама инҳоро нағз мешиносем. Бале, ба вижа Алтинасиро. Балки ки мо дар як минтақа зиндагӣ мекунем, яъне дар Осиёи Марказӣ, ва ай футболи онҳо ҳамаш ошино ҳастем, барое ки футболи мо қариби ки ҳамамон як хел аст. Ягона ҳамун дар ин ҷо бояд сарҷамона камтарак бозӣ кунанд ва ба худ бовар кунанд. Ман фикр дорам, ки Равшан аз уҳдаи кор мебарояд. Равшан аз дигар чӣ фарқ дорад, ки аз дигар аз худ боварӣ дорад. Аз Равшан аз дигар дастҳо ҳам қадар фарқ мекунад, ки дар вақте ки ӯ бозӣ мекунад, дуруст гуфт Субҳон, ки бояд аз худ боварӣ дошта бошад. Равшан, ман фикр дорам, ки ҳамин сол хуб хоҳад бозӣ кард, барои он ки ҳам бозигарони хубро ҷамъ кардааст, ҳам ва ҷавононе ки дар ин даста бозӣ мекунанд, онҳо бисёр ҳам як хоҳиши худро нишон додан мехоҳанд ва барои ҳамин ҳам дар чашмонашон оташ. Бале, шумо тамошо кунед, дар ин бозиҳо буда аст, вақте ки Равшан бозӣ мекунад, чӣ хел бозиҳои хуб мешавад, барои он ки ҳамон ситоди мураббиён баробарии Тоҳир Муминов, Ғайрат Мираҳмадов, ки инҷо бисёр кӯшишҳои зиёд кардааст, ки дар ҳамин мусобиқа хуб бозӣ кунад. Ман бояд бигам, мегӯям, охир Равшан дар арсаи байналмилалӣ миллати моро бояд муаррифӣ кунад, барои ҳамин ҳам бояд бозӣ кунанд. Инҷо ягона дастае ки андаке пурқувват асту мо ӯро хуб мешиносем, ки дар собиқан бо дастаҳои Тоҷикистон бозӣ кардааст, ин Алтинасир аст. Дуруст, ҳам Абдиш-Ата ва ҳам Марв ҳамин дастаҳое ҳастанд, ки ҳамакнун по мегузоранд ба ин арсаҳо. Яъне оё мушкилӣ дар ҳамин аст, ки мо онҳоро камтар мешиносем аз Алтинасир, ё ин ки баръакс? Мушкилӣ мешавад бо ин дастаҳо, барои ки мо камтар медонем. Бале, дуруст гуфтед шумо. Марвро дигар ба фикрам ҷои шиносоиам надорад дорад. Марвро мо хуб медонем ва мо ҳисоби алоҳида дорем. Ва дигар ман медонам, фикр дорам, ки ва дигар захираҳое нест дар Туркманистон намонда буд, ки онҳоро захира дар он ҷо монданд, ки мо набинему баъдтар барои мо як чӣ шавад, сюрприз шавад, ин мӯъҷиза шавад. Барои мо ин хел нест. Бозигаре ки доштанд, онҳоро оварда буданд ва сатҳи онҳоро мо медонем. Аммо Абдишатақ, бале, ҳозир дар ҳамин соату вақт дар кадом сатҳ аст, мо намедонем. Алтирасино ман камтар бозиҳошон як тамошо кардам, тамошо не, статистика дидам, оморшон дидам. Онҳо 2 бозӣ ғалаба мекунанд, як бозӣ ба бохт дучор мешаванд ва гарчанд яъне бозишон ҳамвор нест. Ҳамвор нест, лекин дар сатҳи болои дар ҷадвали чемпионати Туркманистон аст ва бозигарони хуб ҳам дорад. Туркманистон мо ин қадар фикр мекунем, ки дар он ҷо футбол тараққӣ накардааст, аммо вақте ки бо дастаҳои мо бозӣ мекунад, баробари мо, аз мо хубтар. Ҳам тими миллиаш, чизе ки шумо дар ёд доред, дар мусобиқаи кафа чӣ хел бозӣ кард. Бачаҳои 23сола буданд, аммо аз дастаи мо хубтар бозӣ карданд. Ва чизе ки медонем, чандин солҳо бо дастаи Истиқлол Алтинасир бозӣ кардааст, бо дастаи Хуҷанд бозӣ кардааст ва бозии хубам кардагист. Барои ҳамин фикр дорам, ки бачаҳои мо, дастаи Равшани клуб, инро бояд хуб дарк кунад ва ман фикр дорам, гурӯҳ гурӯҳи гузаранда аст барои бачаҳои мо. Бе, дар бораи Равшан бо ҳар сурат суҳбат кунем. Айни замон ҳамин ҳайате ки Равшан дорад, қодир аст дар ҳамин гурӯҳ даст боло шудан? Дар равзанаи имсолаи трансферӣ, дар равзанаи тобистонаи, аниқтараш трансферӣ, Равшан чандон бозингари зиёд ҳам даъват накард, чунки ҳайаташ барои Тоҳир Муминов, бале, қобили қабул аст. Онҳо Масрур Қиёмиддинов, Раҳматшо Раҳматзодаро ва Акобир Тураевро аз Ӯзбекистон даъват карданд. Раҳматшо аз ҳосилоти Фархор омад, Масрур бошад, агар хато накунам, аз Беларусия омад. Тақвият бахшидан бозии Равшанро, аммо бидуни ин бачаҳо ҳам бозии Равшан чандон бозии бад нест. Албатта, мисли ҳамун Алтинасир баъзан ноҳамвориҳо дорад, аммо ба ҳар сурат ноҳамвориёш, Субҳон, ноҳамвориёш нисбати дастаи Алтинасир зиёдтар аст. Барои чи? Барои ки гарчанде ки агар тавонанд, ки бо дастаи Истиқлол ғалаба кунанд, баъд метавонанд, ки бо як дастае, ки миёнаҳол аст дар чемпионати мо, ба мо бойтиянд. Барои ҳаминам дастаи Равшан камтар ноҳамвор бозӣ намекунад, як хел бозӣ намекунад. Аммо як чизи, як хубии он кор он аст, ки ҳозир ҳамин соату вақт тими, ман фикр дорам, тими Равшан хеле бошад, набошад, нисбатан хубтар бозигарро ҷамъ кардааст. Легионерҳояш сифаташон он қадар бад нест. Легионерҳош, бозигарои ҷавоне, ки ҳастанд, онҳо дар ҳамон соату вақт худро бисёр хуб нишон. Афсӯс, ки бозигаре, ки ба Қазоқистон рафт, бозигаре бисёр хуб буд, Олимзода, бале, ӯ аз шумо даъват доред. Аммо ҳамин бозигароне, ки ҳаст, ва шумо боз як чизо эътибор диҳед, ки на ҳар рӯз, на ҳар соат аз дастаи Равшан ба тими миллии мо бозингар даъват мешавад. Сарвони даста, капитани даста дар мусобиқаҳои хел дар каф шуда буд, ба тими миллӣ даъват шуда буд. Ин бисёр хуб аст, ки дар дастаи Равшан бозигарони хуб пайдо шуда ва чӣ бишаса. Ҳаминҷо Сафаров, дигар бозигарон ҳастанд, ки Равшан клубро бисёр қавӣ карданд. Ҳаминҷо як нуқтаи нозук аст. Дар Кӯлоб ҳар легионере, ки меяд, баъд аз як моҳ кӯлобӣ мешавад, яъне ҳамун муҳити Кӯлоба қабул мекунад, яъне ҳамун ҳуввията қариб ки мегирад, ҳамун номуси кӯлобиро қариб ки мегирад. Ман ҳамун агар ба чашмони Жозеф Акамади нигоҳ кунӣ, комилан ҳамин қадар медурахшад, ҳамин қадар медурахшад барои Кӯлоб, барои дастаи Равшан, ки ҳарчи ки хоҳӣ. Барои ҳамин фикр мекунам, ки Субҳон, легионерҳои Равшанам, бачаҳои маҳаллиам, ки дар инҷо бозӣ мекунанд, аз манзури ман, ки бачаҳои тоҷикистониам, ҳама барои баромадан аз гурӯҳ ба Равшан кӯмак хоҳанд кард. Бале, барои ин ки дар инҷа бу гуфтан ногуфта намонад, ки барои яке онҳо ин мусобиқаҳои байналмилалӣ ба ҳисоб меравад ва яке як санҷиш аст, барои ин ки ман фикр дорам, ки ҳамаи онҳо ин чизро дарк, нағз дарк мекунанд ва барои оянда, барои касбияти ҳар як футболист ин фоида дорад, яъне худашро месанҷад, буд, яъне рушд меёбад барои худашро нишон медиҳад дар назди федератсияи. Болотар меравад, яъне мураббиёи мунтахаб дар он ҷо ҳузур мекунанд, яъне бо дигар ва ё скаутҳо, яъне барои вай кардан дар инҷа бояд бозии хуб нишон диҳанд. Ва ман фикр дорам, ки айни ҳол, яъне як дастаи нағз намегӯем, ки ай ҳамада пурқувваттарин бигем, ки не, лекин як дастаи миёнаи нағз Тоҳир Муъминов ҷамъ кардааст. Бисёр хуб. Ман аз коргардон хоҳиш мекардам, ки гурӯҳро барои мо шумо нишон бидиҳад, тақвими бозиҳоро. Манзури ман тақвими бозиҳои мана Равшан дар гурӯҳ. Равшан ҳам дар хонаи худ бозӣ мекунад, бо Марв бозӣ мекунад. Чӣ гуна ки ман гуфтам, мо бо Марв ҳисоби худро дорем. Албатта, мо қусури бохти Хуҷандро бояд дар ин ҷо барорем. Хуб, фикр дорам, албатта, барои Равшан ҳам хуб аст, ки бозӣ дар хонааш мегузаронад, бозии аввалро. Бозии аввалаш дар Мо фақат болоро нигоҳ мекунем. Ман поён фақат якум поён нигоҳ кардам, ба хотире ки, ба хотири чи ки дар ҳамин бозӣ ҳал мешавад, ман фикр дорам. Не, дуруст, ин бозӣ бо Равшан бо Дар ҳамин ҷо фикр Алтинасир бо Равшан дар Туркманистон шояд. Мумкин, агар онҷо ҳал шавад, ки бо хубтар, мумкин онҷо ғалаба. Чаро не? Агар мо бар Марву бар Алтинасир ғолибият ба даст биёрем, аллакай ин хело Ҷадвали бозиҳо бисёр барои Равшан он қадар бад нест, гарчанде ки ягона ки Абдушата бо Равшан дар бозие, ки ҷавобият дар майдони Абдушата мешавад. Аммо ба гуфти Субҳон, бозие, ки охирон бозӣ аст, Равшан бо Алтинасир, ҳамин бозӣ, дар ҳамин бозӣ тақдири ман, фикри манам ҳамин аст, ки тақдири ҳамин гурӯҳ ҳал мешавад. Барои он ки Равшани Кӯлоб, ман фикр дорам, дар ин бозиҳо ӯ 2-3 сол шуд, ки бозӣ мекунад дар мусобиқаҳои байналмилалӣ. Дар ҷоми соли гузашта на он қадар хуб буд, аммо ба фикри имсол, гуфти чи гуфти Субҳон, нисбатан дастаи хуб ҷамъ шудааст. Ва гуфти шумо, ҳамон че ки мегӯянд, ҳамон кӯлобиҳо бохтанро намефаҳманд. Барои ҳамин калимаи бохт барои онҳо дурӯғ намегӯяд ва ин чиз ба бачаҳое, ки ба тим даъват мешаванд, мегузарад. Барои ҳамин ман боварӣ дорам, ки Бале, ягона чизе ки ҳоли ҳозир мухлисони Равшани Кӯлобро ба ташвиш овардааст, дар куҷо баргузор шудани бозиҳои дастаи Равшан аст. Дар ҳамин ҷо ман мехостам як гузоришро аз Кӯлоб бишнавем, он гаҳ ҷамъбаст мекунем. Марҳамат, аз коргардон хоҳиш мекунем, ки як Дастаи Равшани Кӯлоб дар мавсими футболи 2022 ба гирифтани медалҳои нуқраи чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол ноил шуда, ҳамин тариқ ба даври гурӯҳии Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё низ роҳхат пайдо намуд. Сар аз мавсими соли 2023 дастаи Равшан зери сарпарастии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ҳоҷи Шариф, ширкати ватании АМ Груп ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб омодагиҳоро ба бозиҳои осиёӣ ва чемпионати дохилии кишвар шурӯъ карданд. Дар баробари мукаммал гардонидани ҳайати даста, иваз намудани ситоди мураббиён ва баъди вохӯрии гурӯҳи литсензиякунонии Федератсияи футболи Тоҷикистон, масъулони дастаи Равшан ба хулосае омаданд, ки бо дастгирии сарпарастон бозиҳои хонагии Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиёро барои нахустин бор дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб баргузор намоянд. Дар навбати аввал роҳбарияти бошгоҳи Равшан ба тахту ҳамвор намудани чаманзори варзишгоҳ шурӯъ намуд, ки ба хотири сабзгардонии пурраи варзишгоҳ ҳатто машқу тамрини дастаи Равшанро дар шаҳри Душанбе ба роҳ монданд. Ҳамин тариқ, давоми соли 2023 дастаи Равшан ва дастаи ҷавонон бозиҳои хонагии худро дар назди мухлисонаш баргузор менамоянд. Гуфтан ба маврид аст, ки айни замон чаманзори варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб яке аз беҳтарин майдонҳои варзишӣ дар ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад, ки ба хотири ин ҳама созандагиҳо Лигаи футболи Тоҷикистон ба хулосае омад, ки финали Ҷоми Тоҷикистонро дар соли 2023 маҳз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб баргузор намоянд. Айни замон барои омода намудани варзишгоҳи Кӯлоб ба бозиҳои хонагӣ дар Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё корҳои таъмириву бунёдӣ дар қитъаҳои гуногуни иншооти мазкур ба анҷом расида, аллакай корҳои васлнамоии курсиҳои нармафзо, таҷҳизоти равшанидиҳанда ва табло барои баргузории бозиҳо дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. То ба имрӯз аз ҷониби масъулони дастаи Равшан ҷиҳати ба роҳ мондани бозиҳои хонагии даста дар ин варзишгоҳ тамоми саъю кӯшишҳо карда истоданд. Тасмим меравад, ки рӯзҳои наздик баъди пурра омода намудани варзишгоҳ гурӯҳи кории Конфедератсияи футболи Осиё ба шаҳри Кӯлоб ташриф оварда, ҷиҳати дар майдони хонагӣ баргузор намудани Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё комиссияи литсензиякунонӣ кори худро анҷом диҳад. Мухлисону ҳаводорони дастаи Равшан бар он назаранд, ки новобаста аз он ки бозиҳои хонагии Равшан дар Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё имсол дар шаҳри Кӯлоб баргузор мешавад ва ё не, аллакай варзишгоҳи Кӯлоб ба яке аз беҳтарин ва зеботарин варзишгоҳҳои ҷумҳурӣ табдил ёфта истодааст ва муосиргардонии иншооти мазкур орзуву ормони чандинсолаи мухлисони футбол, яъне баргузор намудани бозиҳои тими мунтахаби Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб амалӣ карда мешавад. Хушбахтона барои мухлисону ҳаводорони футболи шаҳри Кӯлоб ва ноҳияҳои атроф дар баробари ин ҳама созандагиҳо роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим гирифт, ки ҷиҳати ҳарчи зудтар бунёд намудани Академияи Равшани Кӯлоб майдони сунъии варзишгоҳи марказии шаҳри Душанберо ба ихтиёри дастаи Равшани Кӯлоб диҳад, ки бунёди майдони иловагӣ дар шафати варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб ба нақша гирифта шудааст ва рӯзҳои наздик дар ин макон мактаби футболии дастаи Равшан ба фаъолият оғоз менамояд. Ҳоло бошад, ба хотири бемамуният баргузор намудани даври гурӯҳии Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ва иштироки бобарори дастаи Равшан дар ин мусобиқот майдони иловагии дастаи Равшан маҳз варзишгоҳи шаҳри Ҳисор интихоб шудааст ва тамоми қувваю нерӯи масъулони дастаи Равшан бар он сарф шуда истодааст, ки бори нахуст бозиҳои Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар яке аз шаҳрҳои вилояти Хатлон, яъне варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб баргузор шавад. Хуб, ман ҳамо гузоришро дидем. Албатта, бисёр мехоҳем, ки то он замоне ки комиссиони Конфедератсияи футболи Осиё ба Кӯлоб ташриф меоранд, ҳама корҳо анҷом шаванд. Дастандаркорон ҳама кӯшишро карда истодаанд. Бошад, ки орзуи чандинсолаи мухлисони Кӯлоб ҳам бароварда шавад. Ман шахсан худам мехоҳам, ки тими Равшан Кӯлоб дар Кӯлоб бозӣ кунад. Ва барои чӣ? Барое ки на ҳар як мухлисе, ки дар Кӯлоб аст, шароит дорад, ки ба Душанбе барои бозиҳои сафарӣ ба Ҳисор ояд. Агар дар ҳамон ҷо шавад, бисёр зур мешавад. Гарчанде агар нашавадам, ман фикр дорам, баъди ҳамин хел тайёриҳое, ки ҳозир дида истодаанд, як майдони бисёр хуб барои тими Равшан Кӯлоб мемонад. Ва агар ки Равшан Кӯлоб хубтар ва нафтар дар чемпионати дохилӣ бозӣ кунанд, солҳои оянда дар арсаи байналмилалӣ дар майдони худ бозиро хоҳад қабул кард. Аммо ҳозир ҳам худи ҳозир ман ҳам хоҳиш дорам, орзу дорам, ки ҳамин дастаи Равшани Кӯлоб дар майдони худ ҳамин меҳмонони худро қабул кунад. Бале, барое ки ҳар як даста мехоҳад, ки дар хонаи худ бозӣ кунад, дар зери мухлисии худ, барое ки новобаста дар ин ҷо Равшан дар ҷое ки бозӣ накунад, кадом мухлисе ки тоҷикистонӣ меравад, ӯ аз Равшан, яъне, мухлисӣ мекунад. бале бале Барое ки Равшани Кӯлоб ин Тоҷикистонро дар муаррифӣ мекунад. Барое ки мо бояд ҳама якҷо шуда ҳам барои дастаи Равшан, ҳам барои дастаи Истиқлол мухлисӣ кунем. Ва ӯ комиссияе ки ба Душанбе ташриф меорад, на танҳо чаманзорро нигоҳ мекунад. бале бале Барое ки бисёр унҷа талаботи бисёр калон аст, талаботҳо зиёд аст ва бояд ҳама талаботҳо бояд ҷавобгӯ бошад. Бале, худи варзишгоҳ бояд омода бошад, ман ҳамун чаманзор, ҷои нишаст, утоқҳои либоси ивазкунӣ, ғайр аз ин, албатта, меҳмонхонаҳо. Ва ман бояд ба самъи бинандаҳо расонам, ки се меҳмонхона аллакай дар шаҳри Кӯлоб барои қабули меҳмонон 100% мутобиқ ба талаботи комиссияи Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё омода аст. Бале, мо орзу мекунем, ки ҳамин дастаи Равшан клуб дар майдони худ бозӣ кунад, бисёр хуб мешавад, барое ки чизе ки ман гуфтам, яке аз беҳтарин мухлисоне ки дар футболи мо аст, ин мухлисони Равшан клуб. Бале, бошад, бошад. Хуш, дӯстони азиз, то ҷое ки тавонистем, гурӯҳи Истиқлолро дар Лигаи чемпионҳои Осиё ва гурӯҳи Равшани Кӯлобро дар Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бо коршиносони худ Анвар Мирзоев ва Субҳон Хоҷамов мавриди таҳлилу баррасӣ қарор додем. Ҳамин монда, ки ба ҳардуи дастаҳои тоҷикистонӣ барору комёбӣ бихоҳем ва мо хушбин ҳастем, албатта, ки дастаҳои мо ба музаффариятҳои бузурге дар ин ҷо ноил хоҳанд шуд. Бо умеди пирӯзиҳои дастаҳои тоҷикистонӣ дар ҳамин ҷо барномаи Футболи тоҷикро ба анҷом мерасонем ва албатта ба Анвар Мирзоев ва Субҳон Хоҷамов барои ширкаташон изҳори сипос мекунем. Дар ҳамин ҷо барномаи Футболи тоҷик ба анҷом мерасад. Хайр.